салом шунавандагони азиз, охирин таҳаввулоти имрӯзаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 27 майи 2020 сол аст. хабарҳои имрӯзаро аз вазъи эпидемиологӣ дар тоҷикистон шурӯъ мекунем. то имрӯз 27 майи 2020 сол дар тоҷикистон шумораи умумии мубталоёни вируси COVID-19 ба 3424 нафар расид. мувофиқи маълумоти портали ягонаи миллии коронавирус, дар як рӯз 158 ҳолати нави сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст. теъдоди беморони шифоёфта 1575 нафар гуфта мешавад, хабар медиҳад вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон. дар давоми як рӯзи охир ягон нафар одамон аз коронавирус дар ҷумҳурии тоҷикистон вафот накардаанд ва шумораи умумии қурбониён бетағйир боқӣ мемонад. ёдовар мешавем ки қаблан вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода гуфта буд ки табобати беморони гирифтор ба вируси COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон комилан ройгун аст ва дар кишвар маводи кофии доруборӣ мавҷуд аст. имрӯз боз дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон тирпаронӣ ба вуқӯъ омад. ин навбат як сокини ҷавони шаҳри Исфараи вилояти Суғ дар натиҷаи тирпаронӣ маҷрӯҳ гардид. бархилофи мувофиқатномаҳои қаблан имзошудаи тоҷикистону қирғизистон, як шаҳрванди қирғизистон Соат Бахтибеков, сокини деҳаи Куктоши ҷамоати Оқсой, ба сӯи як шаҳрванди 25-солаи Тоҷикистон Зуҳрон Шаропова, сокини маҳаллаи Қоҳирӣ, ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ оташ кушодааст. омадааст дар баёнияи маркази матбуоти қошунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. қайд карда мешавад ки нафари маҷрӯҳ дар бригадаи тухмипарварии рақами 14 ин ҷамоат кор мекардааст ва ҳоло мақомот ӯро дар бемористони шаҳрӣ бистарӣ кардаанд ва вазъи саломатиаш вазнини дараҷаи миёна гуфта мешавад. ин амали таҳрикомези шаҳрванди қирғизистон ки рӯзи 27 май соати 11:55 рух додааст, ҳамчун кӯшиши ба таври сунъӣ муташанниш сохтани вазъ дар хатти сарҳади давлатӣ арзёбӣ мешавад ки метавонад посухи сокинони марзии Тоҷикистон дар ин минтақаи осебпазирро ба бор орад. ҳоло бошад мақомоти дахлдори ду кишвар дар ҷои ҳодиса қарор доранд ва барои мӯътадил кардани вазъ дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмонидадиҳӣ бурда истодаанд. омадааст дар гузориши нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҳамин ҳол сабаби сарзадани муноқиша ва аз силоҳи оташфишон истифода кардани шаҳрванди Тоҷикистон аз тарафи ва захмӣ шудани шаҳрванди Тоҷикистон муфассал дақиқ гуфта намешавад. ёдрас мешавем ки рӯзи 24 майи соли ҷорӣ низ дар ҷамоати ворухи шаҳри Исфара дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон чунин ҳолат низ ба вуқӯъ пайваста буд ки ин дар давоми як моҳи охир сеюмин ҳодисаи муноқишаву тирпаронӣ дар минтақаҳои сарҳадии Тоҷикистону Қирғизистон гуфта мешавад. бо вуҷуди гуфтушунидҳо дар сатҳи олӣ ва омодагии ҳарду кишвар барои ҳалли мушкилот дар марз ва қатъ кардани муноқишаҳо дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ҳамоно ихтилофҳои мухталиф баъзан мусаллаҳона дар миёни сокинони назди марзии ҳарду кишвар ба вуқӯъ меояд ки мутаассифона ба ҷароҳат бардоштанд ва дар баъзан мавридҳо ҳатто ба марги сокинони маҳаллӣ низ меанҷомад. охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман шунида истодаед. ҳукумати Тоҷикистон бо як қарори худ аз 14 майи соли ҷорӣ роҳҳои таъин ва пардохти кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ ба оилаҳои ниёзмандро дар як қатор шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ тасдиқ кард. طبق این سند دستور داده شده است که از 1 ایول سال روان به اویله‌های کمبیزا در منطقه‌های زیرین پرداخت‌های کمک‌پولی اجتماعی تعیین کرده شود. از جمله ناحیه‌های وخش، واسع، دنغره، دوستی، کوشانیان، ناصر خسرو، میر سعید علی حمدانی، قبادیان، خراسان، جیهون، عبدالرحمن جامی،
8 Масҷоҳ, Ҷаббор Расулов, Бобоҷон Ғафуров, Деваштич, Спитамен, Варзоб, шаҳрҳои Гулистон, Исфара, Истиқлол, Ваҳдат, Роғун, Турсунзода, Душанбе ва чанде аз шаҳру ноҳияҳои дигарро дар бар мегиранд. маблағи солонаи кӯмакпулӣ барои ҳар як оилаи камбизоат 464 сомонӣ ё худ 8 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро дар бар мегирад. кӯмакпулӣ дар 3 моҳ бо маблағи 116 сомонӣ тавассути бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк пардохт карда мешавад. дар муайян ва пардохтпазирии кӯмакпулиҳо ба оилаҳое ки нигоҳубини маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2 ё 2 нафар маъюбро бар уҳда доранд ва волидоне ки дар тарбияи худ кӯдакони маъюб доранд афзалият дода мешавад. хароҷоти пардохти иҷтимоӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ сурат мегирад. ва аз тоҷикистон ба Москав бармегардем. назар мекунем ба пойтахти Русия. аз 1 июн мағозаҳои савдои ғайриғизоӣ дар Москав корро дубора оғоз хоҳанд кард. дар ин хусус шаҳрдори Москав Сергей Собянин дар мулоқоти худ бо президенти Русия Владимир Путин ки тариқи лайв сурат гирифт хабар додааст. ба гуфтаи Сергей Собянин вазъи сирояти коронавирус дар Москав имкон медиҳад ки аз 1 июн ба фаъолияти тиҷорати ғайриозуқа, хизматрасонии маишӣ ва устохонаҳои таъмирӣ иҷозат дод. рӯзи чаҳоршанбе мақомоти Роспотребнадзори Русия эълон кард ки Москав аз ҷумлаи минтақаҳоест ки метавонад маҳдудиятҳои ҷоришударо сабук кунад. ба гуфтаи раҳбари Роспотребнадзор дар шаҳри Москав Елена Андреева, агар ба нишондиҳандаҳои муқаррар намудаи мақомоти Роспотребнадзор назар андозем, шаҳри Москав на танҳо ба марҳилаи аввал, балки ҳатто ба марҳилаи дуввуми баромадан аз карантин омода аст, таъкид карда буд Елена Андреева, роҳбари мақомоти Роспотребнадзор дар шаҳри Москав. ин маънои онро дорад ки ба сокинон иҷоза дода мешавад ки дар ҳавои тоза сайру гашт карда ва ба варзиши бадан машғул шаванд. инчунин дар марҳилаи дуввум бояд ширкатҳои хидматрасонӣ ва марказҳои калони савдо низ кушода шаванд. мақомоти Москав қаблан изҳор доштанд ки сарфи назар аз тамоюлҳои мусбати мубориза бар зидди коронавирус, Москав омода нест ки тавсияҳои хадамоти федералии назорати ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва некӯҳаволии инсон, яъне Роспотребнадзорро иҷро кунад, алал хусус аз он ки зичии аҳолӣ дар метро ва дигар нақлиётҳои ҷамъиятӣ зиёд дида мешавад. аммо пас аз қарори Владимир Путин дар бораи баргузор кардани рӯзи ғалаба дар санаи 24 моҳи июн маълум шуд ки маъмурияти шаҳр бояд мавқеи худро нармтар кунад ва ба иҷрои тавсияҳои хадамоти федералии назорати ҳифзи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон ва некӯҳаволии инсон шурӯъ кунанд. шумо хабарҳои тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед ва бармегардем ба тоҷикистон. юнисеф, як ташкилоти байналмилалӣ зери раҳбарии Созмони Милали Муттаҳид, имрӯз дар Тоҷикистон намояндаи расмии худро нав кард. Осама Макави Когали имрӯз ба таври расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон корро ҳамчун сафири хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид юнисеф шурӯъ кард. барои ман шарафи бузург аст ки дар Тоҷикистон ба ин мақом таъин шудам. ман дар бораи ин кишвари зебо ва сокинони меҳмоннавози он бисёр чизҳои хубро шунидам. аз муносибати неки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид хеле рӯҳбаландам. умедворам ки ин муносибатҳо бо ташрифи ман боз ҳам тақвият меёбанд, гуфтааст ҷаноби Осама Макави Когали. Осама Макави Когали таҷрибаи беш аз 25-солаи байналмилалӣ оид ба дастгирӣ ва рушди башардӯстона аз ҷумла дар юнисеф ва ҳукумати Ҳолландро дорад. вай хатмкардаи донишгоҳҳои Барода ва Удайпури ҷумҳурии Ҳиндустон мебошад. ҷаноби Осама Макави Когали инчунин дар таҳия ва идоракунии барномаҳо, ҷалби маблағҳо ва бунёди шарикӣ бо мақомоти маҳаллӣ, оҷонсиҳои Созмони Милали Муттаҳид ва шарикони руч таҷрибаи назаррас дорад. қабл аз таъин шуданаш дар Тоҷикистон, Осама Когали сеюмин намояндаи юнисеф дар Черногория буд. Осама Макави Когали инчунин ба ҳайси намояндаи юнисеф дар кишвари Умон аз соли 2013 то соли 2017, муовини намояндаи юнисеф дар давлати Ироқ аз соли 2009 то соли 2013, мутахассиси минтақавии фавқулода дар идораи минтақавии юнисеф оид ба Шарқи наздик ва Африқои шимолӣ дар солҳои
2009 و هماهنگسازی حالتهای فوق‌العاده یونیسف در جمهوری اسلامی پاکستان در سالهای 2005-2006 کار و فعالیت بین‌المللی کرده است. اسامه مکاوی کاگال زاده جمهوری سودان بوده. از سال 1992 با تشکیلات بین المللی خزینه کودکان سازمان ملل متحد یونیسف در جمهوری سودان شامل شده و تا سال 1998 کار کرده است. اسامه مکاوی کاگال سالهای 1998 تا 2001 یک مدت همچون مشاور سفارت شاهیگری نیدرلند در سودان کار کرده است. اسامه مکاوی کاگال لوچانو کالستلین را عوض می‌کند که مهلت وکالتش همچون سفیر یونیسف در تاجیکستان ماه اپریل سال 2020 به اتمام رسیده بود. و از تاجیکستان به ازبکستان همسایه می رویم. در جمهوری ازبکستان 275 کارخانه در یک روز بیش از 6 میلیون نقاب‌های محافظتی و 45,000 خلعت‌های رویپوش طبی را استحصال می کنند. در این باره خدمات مطبوعات ماموریت ولایت نمنگان خبر داده است. از روی استحصال محصولات پیشرفت‌ترین ها این شهر تاشکند با 29 کارخانه، ولایت اندیجان با 28 و ولایت نمنگان با 36 عدد کارخانه‌های استحصالی لوازمات طبی در سگانه اول قرار دارند که زیاده از 75% محصولات استحصالی را از شماره عمومی کارخانه‌های استحصالی در جمهوری ازبکستان این سه منطقه در بر می‌گیرد. گفته می شود که تقریباً 1.7 میلیون نقاب‌های محافظتی و 1.2 میلیون خلعت‌های رویپوش برای طبیبان تا امروز از جانب ازبکستان به کشورهای خارج همچون کمک بشردوستانه فرستاده شده. 13.4 میلیون نقاب طبی دیگر باشد همچون مواد صادراتی با درخواست خریداران بیرون از ازبکستان ارسال گردیده است. در جمهوری تاجیکستان از لحظه‌های اولین آشکارشوی گرفتاران ویروس کووید 19 مقامات استفاده نقاب‌های محافظتی را حتمی نمودند که نادیده گرفتن این طلبات جوابگری مأموری را در پی دارد. در ازبکستان میمونیم و یک خبر دیگر نیز هست. دادگاه عالی جمهوری ازبکستان 25 می سال روان دیرکتور سابق دانشکده تحقیقات استراتژی و بین منطقوی نزد پرزیدنت جمهوری ازبکستان رفیق سیف‌الدین 61 ساله را با اتهام جاسوسی به نفع روسیه به 12 سال زندان محکوم کرد. جلسه پوشیده دادگاهی 25 می در بینای دادگاه حربی برگزار گردیده است. رفیق سیف‌الدین در دادگاه عیب را در نسبتش قسماً قبول نموده است. خبر می‌دهد رسانه‌های جمهوری ازبکستان. رفیق سیف‌الدین فعالیت خود را در کمیته دولتی امنیت ازبکستان شوروی آغاز کرده در برابر زبان‌های ازبکی و روسی، اینچنین داننده زبان‌های فارسی، پشتو و دری است. پس از به دست آوردن استقلالیت ازبکستان و از سال 1994 تا سال 1995 در کمیته دولتی پیشگویی و آمار دیوان وزیران جمهوری ازبکستان کار کرده است. رفیق سیف‌الدین بعدتر طی چند سال دانشکده تحقیقات استراتژی و منطقوی در نزد پرزیدنت جمهوری ازبکستان را سروری میکرد. حالا نظر خود محکوم شده نزدیکان و یا وکیل مدافع او معلوم نیست که از بالای قرار دادگاه عالی ازبکستان شکایت کاساسیونی می آورند یا نه. شنوندگان عزیز، شما آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان را مستقیما از استودیو مرکزی رادیوی موجر شنیدید و شما تبریک خوش را تمنا میکنیم و برنامه‌های دیگر رادیوی موجر ادامه دارد. ما را همراهی نمایید.